чон батл бубра мухлисош ташнаи батлан не ухи иҷа шарта ки ма барон бугум вақте ландмастера дар хезе авлод гирифтан розӣ будӣ заурам бояд дилиш мада насӯза баро дар ягон соперника дилат сӯхтагия ин оз ин ами хидма қапида наметавонам не мада хайб дар кор набуд мақсад чӣ хеле мегам путад мекунам муносибатҳо қатъи барон чӣ хела ура мухлисош беҳад ҳаме чиза желанӣ доранд бо бисёртар қатъи ман желанӣ доранд аммо салом дӯстон агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад доставка ба москва ва дигар шаҳрҳои русия рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран салом алейкум Зафар. ва алейкум салом. Саломатиҳо хуб мешава брат худатсозӣ хубӣ? Мешава алҳамдулиллоҳ. Якм савол бисёри одамо ҳамин чиза ба фикрам жида доранд. Муносибатҳо қатъи барон чӣ хела? Нормально. Нормально, а? Қатъи Абдуразиқ чи? Камакак маълумот дар бораи худат пурсем. Чанд сол шуд дар ҳамин соҳаи репи Зафар, барои ки бисёри одамо шояд надонанд? Як 7 сол шид, 7-8 сол, 6 сол амуқа. Айда 2013-14. Айда 2013-14 репа нав сар кардӣ. Ин ҷой ба ҷоиш нест, бисёри одамое буданд ки ба репҳои ошиқӣ сар кардагиянд. Ошиқӣ неправильни ба гуфти шумо. Ту ба чӣ сар кардагӣ репа? Ма андеграунд. Андеграунд қатъи ҳам. Ҳамин як моҳи охире ки гузашт, қатъи барон гап задагӣ будӣ ё ин ки не? Телефон хат ё ки ай пеш? Телефон хат. Вай, туи фаҳмиш кардӣ? Якмин боре ки Стёпа тира визов дода буд, қабул накарда будӣ. Сабаб дар чӣ буд? Сабаб дар ӯ буд ки намешнохтам ма уро. Уро ҳеҷ кам намешнохташ. Ягон видеом дидагиш набудӣ? Не, дидагиш набудам. So баъди хича нишон додан тамура диди визовша қабул кардӣ ё ки ҳамон момент дата да хайб дар кор буд? Не, ма да хайб дар кор набуд. Ма вақтҳо чиста хеле номусакӣ мекардам. Да, ма хеле пацане ки реп да уже нав тайёр шидаста, любой хода тайёр ку, мақсад любой кас қатъи мезадам. Мақсад хун дар гӯш. Ради нами кадоми мақсад чӣ хеле мегам путад мекунам. Мебромадем аёвӣ мекардем. Мешава ҳозир ҳамон ҳолатҳое ки даврои батла ёд кунӣ ӯ талпаеро ки ту ҷамъ кардӣ қатъи Стёпа дар батл, ҳамон талпа то ҳозира дар ягон батло шудагӣ нест. Ҳамон чизоро ёд мекунӣ? Инами ягон вақт инами батл мерам батли наим батлерои нав биромад. Ягон ӯ додувой мешава хеле припевша қаторшон мехона ку мӯи танаи ман мехеза. Чистам уҷара хиёл мекунам мегум ки ин оз ин ами хидма қапида наметавонам. Микрофонро мегирем? Парам бо микрофонро бигирам бидурам онҷаго угаамаша наказат кунам. Шӯхӣ мекунам. Дар ягон соперника дилат сӯхтагия? Дар батл? Аз бес фикр кунам. Не. Дар ягонташ? Баъди батл? Баъди батл. Вақте ки мисол батла уже тамом мекунед дар ҳамон клуб, мешава ки бугӯи чӣ ба ман халӣ кардем ё ки чӣ ба ин қадар гапа гуфтем? Не, хеле небояд пасон чанд қа пас ки мақсад ман бачара хеле бад тайёрӣ дидагӣ набудем, ма ба ин дараҷара итариш кардам мираво. Маршал дар даста? Батл карда будӣ. Ҳамун дамдаш дил насӯхта? Не. Ма ӯ дили ман намесӯза. Урам бояд дилиш мада насӯза баро ки ту уҷада биромади дилат бояд ҳеҷ кеда насӯза. Таму вазифаи тамвае ки таму одама талхакаф кунӣ. Дилат бисӯза бой метӣ. Дилат ки сӯхт маззатам мегирезад. Маззат негиреза, уже хита бой метӣ. Фаҳмод дар хезе авлод чӣ хеле ки якчанд бачаҳои хезе авлод гуфтагиам, вақте ягон нафарро мегирифтанд, мисол шомили гурӯҳ мешуд, ҳама розигӣ медод. Вақте ландмастера дар хезе авлод гирифтан, розӣ будӣ ё ин ки не? Ма дар Куло будам, ма дар Душанбе набудам. Ай ту пирсидагӣ набудам? Не. Ӯ вақт ленда гирифтанда, шахера гирифтанда, лонлира иҷа ҳеҷ ка розигӣ обшира пирсидагӣ набудам. Ҷа акко фақат
گفتن که اوی نمی دستوینه مقصد رنگ شما دو داره نمیرم میگیریم و گفتیم 100% فرق ما خیلی آبشی چی نمیکردیم. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. фаҳмо дар прямой эфир гуфтагие ки агар таға иҷозат бита ман қатъи рембо батл мебурам лен усбеста. рости гап ҳамин чизда мо ҳайрон шудем. барои чӣ тағара пирсӣ? То есть барон дар хезаи авлод нест? Барон да ё просто проекти хеза 2020 да калон калон. Не, да иҷа да мичка калон нест, ҳама як мақсад як овоз дора ба як овоз иҷада мекунанд. ҳама ҳисоби бародарие. ҳака калон мисол ман хелида назар дорам ки ин мегӯй ки агар таға иҷозат бита о как нада ӯ бародаре мара сухан кунам мекунам не ки бо мам ягон чи сухан кунам ӯам мекуна барои мара. мо хеле да ҳаёт бародари наздикем қатиги азиз. Не фаҳмидам. ман чиро дар назар доштам ки барои чи барон агар иҷозат бита нагуфтиё карлион бига ҳамида ҳайрон шудем ки барон дига дар хезаи авлод ягон вай надорад. Не иҷа шарта ки ма барон бугум. мақсад ози чихел бугум. ҳатта чихел фаҳмонам. карлион қатъи ма ҳамин рӯзо бисёрам мақсад хеле ҳамин санъат монад касаҷоя кадестем ва мақсад ки ҳамун темада буд ҳамунро папути қуш кардам темада аста мақсад ки хеле акай берӯз қатъи ӯ ба корбори хичай мисол темаи ози дигай темаи мо дига бигем творчествода якҷоя нестем. ай пай кори хича мо ай пай кори худмо дар хеза 2020 ҳасти ҳастам дар канали хеза 2020 корои шахер шнапс лилвест лонли карлеон ай ҳама меброя айти не айти дар канали худат меброя сабаб дар чи мешава мо нав сар кардем ман нав омадам шанбе нав омадем ин вақте ки хеза 2020 та гуфтагӣ будан чун карлеон оли айрасия омадагӣ набуд мара кай шоди занг задагӣ буд ба фикрам гуфт ки биё як хеле проекта инам хеле мекунем ма гуфтам о акама любой чи тида рӯзи ма қушине ки ҳози не мада ҳози чумо сар кардан бигирем баъд ман миём даводави туи корбори зиндагӣ давдам ай пай кор ма вообще реб барои ман набуд ученда ма корбори реб да набудам мана вақти соаташ омада ма ҳамаи корума тарафа кардам омадам чизе ки ай дастмон мия барои бародаро мекунем чизе ки ай дасти во мия мекунам барои мо мо видеои тура уже аллакай дидем пешаки ай чанд нафар дар шон мс визов додӣ барои чӣ мақсад сабабаш дар чӣ буд? ма сабабша дар мо видео гуфтагиам мақсад ки мухлисои ӯ ҳамин чиза бисёр жидат мекунанд мухлисои ӯ ҳамин мехоҳанд ки ҳамун батл бироя шон батл буброя мухлисош ташнаи батланд ман мақсад ҳақа худма зур намегирам не ки ягон ранге ки падарка нестем ман ҳамин соада чанд бор чемпион шудагиам ҳамин батлда темаи батлда ҳастам ма ҳамиҷада ма голос дорам да ҳамин темаи батлда мақсад ҳамун одам аудиторияи нормале дора ки калон ҳамун дора ҳама дорам ки ӯра мухлисош беҳад ҳамин чиза желани доранд бо бисёртар қатъи ман желани доранд ҳамун комментариёра иҷа бачаҳо мо дорем иҷа чиз монда ки мехонанд нигоҳ мекунанд баъд мегӯянд мода ки мардум чӣ мехоҳад ҳамунҷа шон мсира бисёр гуфтагианд мақсад ки агар ба гуфтаи мухлисош кунам чӣ кунам дили мухлисоша гармтар кунам мекунем батл фарқ надорад худат чӣ аҷда дорӣ ба фикри худат қабул мекунад ё ин ки не ман намедонам оли ҳечи гуфта наметавонам пример намегуфтам агар желани дошта бошам мекунам желани надошта бошам намекунам ман ай тани ӯ ҷавоб дода наметавонам да бра ҳар инсона интихобиш дасти худашда
нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад як Nexi соли 2006 бо танировка туҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад соҳиби Redmi Note 9 мешавад. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед.